Не Ҳофизов Шӯҳрат. Абулош чизе оварсодян сар остановка я гуфтам я навор кунам инҷара. Э, чизан ино? Чизан? Ино ба худо намедонам чизан. Ту куҷошу бурсоде? Такси, келендон, рафтоде. А, нақс, мошалло. Беҳтарин. Ким чиқа ниҳол будиянд я? Саҳар қатъи истоди ҳамин остановка ростига ҳисоби Рамазон бошад ё ҳисоби киштикор бошад. Ростига ҳисоби Рамазон бошад, чӣ бошад, мардум ҳама гуфт меяд ки майли ба самти бӯстон надоранд дӯсто. Ини каналам об омадааст. Мани худо хат баъди як ман ним ма ба гуфти худо ки титорам мепасанд. Тутам аллакай вай кардаги аст. Ҳавоҳои абрнок вақти кишту кор омадааст, баъзе уже кишт карсодиян пахтара. Аҷаб як манзараи зебост дар саҳарӣ дар ҳамин назди истгоҳи Сомониён аз ҳисоби шабода мани туруби об шаршар карсодасу я намуд чӣ мегӯй? Як садои форам дод сурат. Ай дӯсто, ҳамин хел боду ҳаво аст омада. Боду ҳавои абрноки, ҳавои салқинча. Ва имрӯз соати 9 ҷаноза будааст. Худо раҳмат кунад бобои Мулло Ашура. Имрӯз бандагӣ кардиянд. Аллоҳ раҳматшон кунад. Дар ҳамин даҳаи раҳмат Худованд раҳмат кунад гузаштагони тамоми ману шуморо дӯстони азизи мо. Ай дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳам ба мо, ҳам ба шумо муваффақият дар тамоми корҳои зиндагитон хоҳон ҳастам. Зиндаву саломат бошед. Илоҳим ҳамеша ватани азизи мо хеле тинҷу ором бошад дӯстони азизи мо.